меҳмони навбатие ки мо ба студия даъват кардем ва ташриф овардан бисёр хуш омадан аҳлиддини Фахриддин. Салом алейкум. Салом алейкум. Ташаккури зиёд. Зинда бошен, саломат бошен. Ман хурсанд ҳастам ки чунин барномаҳо ҳастай моро бештару бештар ба мухлисо бо муаррифӣ месозад. Бале. Саломат бошен. Мо медонем ки албатта зимистон аллакай расидааст ва барфу борон якҷоя аст. Ва шумо чӣ гуна омаден аз Бохтар то ба Душанбе? Ростӣ ҳамин рӯз як камбудӣ буд дар хона, чунки барои санъаткор ин камбудиҳо набояд барои мухлисо, барои ҳамаи шахсҳо бумонад. Камбудиро як тараф мондан дар кор, санъата давом додан дар кор. Беҳтарин. Хубтар омадем, нақстар. Нақстар. Хубтараш беҳтар. Саломат бошен. Сабаби набудани шумо дар телевизион, дар радио чи аст? Сабаби набудани ман дар телевизион, дар радио, чунки бисёр сурудои мора, мисол сурудои сиёсӣ интихоб намекунанд. Ба ҳамин хотир барои ин акун ман ягон сухани зиёдиам надоруму, лекин мо сурудои ватанам дорем, сурудои модарам дорем, сурудои сиёсиам дорем. Хай акун кай вақте даъват кардам баромад мекунем. Оло ягон мартиба шуд ки шуморо аз ягон телевизион ё радио даъват карда бошанд ғайр аз имрӯз? Дар телевизион албатта ки баромад кардагӣ ҳастам. Баромад карда. Бале, бале. Саломат бошен. Беҳтарин. Мухлисонатон бештар дар Тоҷикистонанд ё дар Федератсияи Россия? Ба фикрам ки дар Федератсияи Россия Дар бисёртар Федератсияи Россия. ҳастанд, дар Тоҷикистон ҳам ҳаст. Ман аз рӯи мушоҳидаҳо гуфтам барои он ки Бале. зиёде аз нафароне ки масалан шуморо тамошо мекунанд ин дар сомонаҳои иҷтимоӣ ба қавли мухлисонатон ҳам муҳоҷирон ҳастанд бештар. Ва ҳар як сароянда як аудиторияи махсуси худро дорад. Аудиторияи шумо чӣ гуна аст? Чӣ гуна нафаро шуморо гӯш мекунанд ба фикри худатон? Ба фикри шахсии ма боша, аудиторияи ма ҳамаи одамое ки ошиқ ҳастанд, аз зиндагӣ, аз ҳаёт шикаст хӯрдагиянд, бисёртар гӯш мекунанд. Як суруде ки бисёр шуморо муаррифӣ кард кадом суруд буд? Суруде ки маро бештар ҳам дар шаҳри Душанбеву ҳам дар дигар давлатҳо муаррифӣ кард, ин суруди рафти ту бо дигар ҳастай ки то ҳозир боша ба ҳамин суруд маро бисёртар мешиносам. Як суруд доред бо номи Дарди ишқ. Даруни синаи ман пур аз дарду аламҳо, ором ором зиғамаш месӯзам охир шабҳо, дар намозҳо ҳардам ман дуояш мекунам, худовандо мисли ман бигардон оро танҳо. Эвой лаънат бар ин ишқу ошиқӣ. албатта ки ҳамин суруд ҳамин аст. Беҳтарин аст. Матнаш аз ки аст? матни суруд ҳамаш худам нависондагиам. Беҳтарин. Мо медонем ки албатта шумо барои муваффақ шудан албатта як муддат ба муҳоҷирати меҳнатӣ низ рафта будед ва ина шумо дар яке аз баромадҳоятон қоилам шудед. Оё ин дуруст аст? Воқеан ҳам яъне зиндагӣ маҷбур кард ё ин ки хостед ки бештар ҳамон хароҷоту сарпарасти худатон ба қавли худатон бошед? Чӣ гуна буд? Ростӣ дар он вақт шароити на барои суруд кардан, на клип кардан буд. Дар он вақт ман барои муҳоҷират, барои мардикорӣ рафта будам ростӣ. Бале. Чунки барои модарам хостам ки кӯмак кунам, дасти модарам бигирам. Ба ҳамон хотир рафтам дар Москва, кор кардам. Соҳиби хонаам шидем. Соҳиби ҳамаи чиз, шукронаи Худованд. Ҳозир аз ягон чи камбудӣ надорем. Беҳтарин. Ба ҳамин хотир асосан агар бигирем барои мардикорӣ рафта будам. Дар фикри ман набуд ки мисол дар Москва рафта кор карда омада ҳофизӣ кардан дар кор аст. Ман дар Москва вақте ки сурудора зинда мехондам, замзама мекардам, бачаҳо мегуфтанд ки Аҳлиддинҷон, иҷа ҷои ту нест. Ту бояд дар Тоҷикистон суруд бирорӣ, клип кунӣ, ҷои ту уҷай. Ба ҳамин хотир ҳамун завқи ҳамун суханои ҳамун мара бисёртар бедор кард, бо дар санъат бо наздиктар кард. Бале. Як нафар дар хати алоқа аст. Салом алейкум. Салом алейкум. Алейкум аз салом. ака Аҳлиддин хоҳиш мекунам ки бигӯянд ки рашк доранд ва ҳам суруди ганҷинеро месароидан, бениҳоят хушҳол мешудем. Сафарбек сокинои Кушониён. Саломат бошед. Ташаккур барои шумо. Ростӣ суруди пешинаи аввал салом мерасонам барои бародарам, зинда бошанд, худованд нигаҳбонаш боша, соли нав муборак боша барои ҳамаи ма ва шумо мухлисои азиз. ин суруда як 4 мисраш айдум ҳастай, чунки чӣ қадар сол пеш буд ин суруда хонда будам. О ту ҳастӣ ганҷинам, ҳамдами деринам, о ту ҳастӣ ганҷинам, ҳамдами деринам, омарав аз ман нигор ҷон, ишқи ту дар синам,
مرا از من نگار جان عشق تو در سینم. саломат бошед. درش یادم بود. пешниҳод кардем. برادر ташаккур барои шумо. хуб дар ҳамаи минтақаҳои ҷумҳурии тоҷикистон барномаи консертӣ мондед шумо ва агар монда бошед бештар мухлисонатон дар кадом минтақа ҳаст? дар ҳама ҷой албатта ки ҳаст. дар баъзе минтақаҳо консерт мондем. рости дар як вақтҳое мегзара консерт ки дар ҳамон вақт шароити халқ мисол як хеле ҳаст ки вақти оли ойлигирӣ нашидагӣ як гуфтаям гафода дар ҳамон вақт мисол консертда ним мешава зал. неки ма агар чанд касе боша набоша ма ҳамеша ай мухлисом хирсандам. агар ки наёям албатта ки интернети шабакаҳо ҳастай моро мебинам. бале баъзе аз дар ҳама ҷо соза ягон ҷо нашида ки консерт монда бошем дар консерт одам набошаву ягон кас наёмада боша. баъзе аз сарояндаҳое ҳастанд ки вақте консерт мемонанд масалан агар як 10 нафар ё ки 15 нафар ё ки 100 нафар агар омад ҳамон консерта қатъ мекунанд. ва агар масалан фарз кардем дар ягон консерти шумо ки бисёр заҳмат кашиден меҳнат карден аммо шояд омадан 100 нафар шояд омадан 50 нафар оё барои ҳамин 50-100 нафар ё ки масалан 40 нафар шумо барномаи консертонро пешниҳод мекунед ё ки агар ман аз аввал дар санъати интихоб кардан манбаи даромад агар фикр мекардам хато накунам. ман мисол хеле консертро аввал рад мекардам. барои ман даромад маблағ барои ман ягон муҳим нест. барои ман мухлисом як нафарам боша 100 нафарам боша чӣ қадаре боша барои ман мухлисом муҳим аст. беҳтарин. барои омода кардан як клип як суруд масалан чӣ қадар маблағ масраф мешавад? агар сарояндае бошад ки худаш эҷод кунад худаш сухан бинависад худаш оҳанг агар ҳамаша худаш ба зимма бигираву шинос бисёр боша тағабозӣ бисёр боша хай суруд камтар расход мешавад. ака тағабозӣ ба он маъное ки ҳама чира худаш чӣ кунад пешкаш кунад пешниҳод кунад. бале агар ки сарояндае ки ҳам суруда бихараву ҳам худаш бо ягон режиссёр бикова барои бениҳоят ҳам душвор мешава ҳам расходиш калон мешава. ака ира аниқ фаҳмида намешава. дар уҷа интихоби шумо мешава. шояд шумо суруди ягон ошиқӣ аст ки дар уҷа бояд актёр актриса бояд бисёр хароҷот шава. ҳамаш айму вобаста ба клип ай. беҳтарин. раст мешавем ки дар студияи мо ҳастанд аҳлиддини Фахриддин. бори дигар хуш омадед шумо. ташаккури зиёд. саломат бошед. хуб дар мавриди сабти сурудатон мо каме пештар суҳбат кардем ва гуфтем ки шумо дар як студия сабт мекунед. гуфтем на дар чанд студия шумо сабт мекунед. сабаби дар чанд студия сабт кардан дар чӣ аст? вақте ки дар як студия кор мекунӣ баъзе вақт мешавад ки вай шахсе ки сабти овоз мекуна вай ҳама вақт бо ту наметуна як ҷо кор куна. вай бисёр бо сароянда қати сару кор дора. барои ҳамин хотир ма ба ҳама студио кор мекунам ва медонам ки барои овози ма чӣ хел кадом эффект кадом чизе ки ҳаст дар корӣ мисол чизое ки дар ҳамун суруд лозим аст худам медонам ҳамаша. барои ба ҳама студио метавонам ки кор кунам озодона. ба ҳамин хотир беҳтарин. як мушкиле ки бисёр сахт ба саратон омада ва то ҳоли таъсири он ҳаст ва шумо ҳаргоҳе ки ба хотиртон меояд мушкилӣ бисёр ғамгин мешин. чӣ аст? кадом мушкиле аст? рости ҳамин рӯз вақте ки Наврӯзҷон бародарам даъват кард мара ма ин бародара ҳам барномаша ҳам хиша бениҳоят эҳтиром мекунам. ман дар як ҳолати ҳамин рӯз қарор доштам ки ҳамин додарчам ростӣ мошиниш қати камакак як мошини дига омада задагӣ буд. ба ҳамин хотир вақте ки одам санъаткор кишид бояд ҳама вақт ҳамаи кора бояд ба анҷом бирасона. барои санъат агар ба русӣ бигирем жертва талаб мекунад. ба ҳамин хотир қурбонӣ талаб мекунад. ба ҳамин хотир ма натонистам ки мисол амира мисол бугум ки акай Наврӯзҷон ам хе кор шидагиаю ман наметонам омадаву. ба ҳамин хотир ба худатон фикр кардем ҳоли бугум и аниқ бовар намекунам. бибурам. бале саломат бошед. муҳим он ай ки саломати додари ма хубай ҳама нағзай беҳтаринай чизе аст ки дар ҳаёти ҳама меояд. ба ҳамаи бояд мо шукрона кунему бо давом битем кора. саломат бошед. ташаккур барои шумо ва то ҷое ки мо медонем шумо соли 2022 барномаи консертӣ монданӣ ҳастед аввалин бор дар шаҳри Душанбе
خب در مورد این برگزار همین برنامه کنسرتیتون کمتر معلومات دهین کند کی دستگیری میکند سرپرستتون کی است و چگونه شما میتونید که در شهر دوشنبه یک کنسرتی با شکوه برپا کنین چه خیلی مثلا مخلصانتون باور میکنن که اونا با کنسرت شما بیاین سر اول گفتنی هستم که ما اولش از صنعت خودم باوری دارم ما انشالله باوری دارم که مخلصای بهترین ما هستن مرا دستگیری میکنن با باوری کامل انشالله ما در دوشنبه کنسرت خود برپا میکنم نیت هست که روز 8 مرد ایدی مادران است مادر بزرگترین شخصی است که ما را تربیت کردگی تا روز با وای رسوندگی با همین خاطر ما باور دارم که مخلصای ما را دستگیری میکنن البته که سرودای نو میشود تیاری خوب میشود مخلصایی که در شهر دوشنبه قرار دارن ای همش احترامنا خواهش میکنم که اگر دستگیری شما باشه ما در کی جایی که خواهیم کنسرت مونده میتونیم برنامه کنسرتی با آواز زنده است یا فونوگرام چگونه است یا اینکه هر دوش است همش هست هر دوش است هم با آواز زنده میشود هم با طرز بگذار مخفی مونه مخفی باشه مخلصا شما فکر کنن این زنده نه فونوگرام خونده است بگذار هم خیلی گپ شود سلام باشه با تیاری خوبه هم قدر گفتنی هستم شخصی که دستگیری میکنن و یکو انسانای بهترین هستن یکو نام و یارا من در جا گفتن نمیتونم بله با همون خاطر سلامت باشین یک سرود بسیار خوب داریم با نام آهیمن است و این سرود یک سرانده ایران خواندن و چگونه که خودتون گفتین بعد از اون که شما بازخوانی کردین تماشابینان شما زیاده با از 8 میلیون است اما نفری که در اصل این سرود سر دست یک سرانده ایرانی خب 2 میلیون تماشابین دارد و سبب موفق شدن همین سرودتون در چی است با فکر شما یا اینکه مردم بیشتر به این گونه سرود توجه دارد یا اینکه بازخوانی شما خوبتر و بهتر بود از اون که سرانده ایرانی خوند راستی این سرود ایرانی را ما بیشتر گوش میکردم سرود یگان خطاگی ندارد و شخص بهترین خواندگی است من و علی عبدالمالکی بله خواندگی است و رو من مثل استاد میدونم همیشه گوش میکنم بهترین سراینده است چون با فکرم که این در از ایران دیده با فکرم داغی روزی خمون بوده بله با همین خاطر پسند کردن گوش کردن همین سبب باشه که بسیارتر مثال یک 4 مصرعش شما زمزمه کنین هر جا کی رفتی دلت شکست آه من است غمی دنیا بر سرت نشست آه من است اگر زندگیت خراب شد آه من است خوشی هات همه عذاب شد آه من است حالا تو تنها نشستی آه من است با درد و غم تو بستی آه من است زنده باشین سلامت باشین تشکر البته که برای شما بود با اوزی زنده سلامت باشید تشکر برای شما بهترین بود غیر از اون که شما یک نقشه بسیار بزرگ دارین این کنسرت است برپا کردن کنسرت باز چی در سال 2022 باز چی نوگانی میخواین که در صنعت در فعالیتتون باشد البته که همین سال 2021 سال بهترین برای ما بود من خرسند هستم که در همین سال خیلی کمبودی را برطرف کردم نقشه دارم در سال 2022 کینویی که البته که من با اتمام نرسانده بودم خیانت عشق همورا میخوام که با مخلصان با قسم پرره دوام شد بله همورا برای مخلصا پیشکش گردانم و کنسرتی که نیت دارم در دوشنبه این آرزوی درینه ما است برای مخلصان چقدر مبلغی چقدر صرف میشود برای مخلصان پیشکش بگردونم سلامت باشین و یک چیز است که بیشتر از سراینده ها با یوتیوب توجه دارند بیشتر و صفحه خودشون هم دارند در یوتیوب چی از درجه درآمدش خوب است یا اینکه تماشابین بیشتر دارد یا اینکه مثلا نمیدونم چی است که بیشتر به یوتیوب توجه دارند اکنون یوتیوب یک سایتی هست که مثلا اگر برای خودم اگر فکر کنم همین
расходое ки ман мекунам дар клипҳо хароҷотое ки мешавад хароҷотое мешавад амин мисол ай худуш да худуш мерава ҳамин қадар барои ман кӯмак мерасонад баъзе одамо мегӯянд ки иям блогер шидай аллакай иям фикрш дар ютуба не фикри хато мекунанд агар ма фикри ютуба мекардам фикри даромада мекардам ма дар ин вақт метонистам ки ягон клипи ба фанду фаребу ба михел качествои паст ба сифати паст мисол пешкаш кунам фикри ма дар ютуб нест албатта ки чӣ маблағи аст айями худаш да худаш гуфтаям гапо айриш да буруд пайванд мекунӣ рафтеста барои ин хотир барои ма ягон даромади калонам надора фақат чизе ки ҳаст ай худаш да худаш расход саломат бошед ташаккур барои шумо баъзе аз сарояндаҳо шогирд доранд тарбия мекунанд масалан муаррифӣ мекунанд ба мардум шумо тасмим нагирифтед ки ягон наврас аст ё ки кӯдак аст ё ки ягон ҷавон аст ҳамчун шогирд ҳамчун як нафаре ки масалан ҳамроҳатон бошад тарбия кунед ба фикрам агар хато накунам ман ин хел шогирд бигирам мумкин ай бари ман бугреза чунки ҳамаи кора бояд худаш ба анҷом расона ҳам эҷод куна ҳам оҳанг бисоза ҳам расход ҳамаш бояд ҳамаш дар удаи худаш бошад чӣ хеле ки мисол дар вақташ ман меҳнату заҳмат карда ба ин рӯз расидагиам мехоҳам ҳамин хел шогирди бовафо боша албатта ки дар кор аст ман намегӯм ки ман худам тоқа ҳама чира мисол сари вақт ба анҷом мерасонам албатта ки шогирд дар ният ҳаст як шогирде бошад ки ба мисли худам эҷодам кунад дабарам бошаву мисол соҳиби ягон маблағи хубам бишава ният ҳаст беҳтарин дар охири барнома ба мухлисонатон чӣ гуфтани ҳастед аниқтараш дар қисмате ки шумо бо мо ҳастед мухлисои азиз худованд нигаҳбони ҳамаи шумо боша ман ҳамаи шумо шод ҳастам ки маро дастгирӣ мекунед то ин рӯз гӯш мекунед масалан сурудои маро меписанден ман хирсанд ҳастам ки ҳамихе радиои имрӯз ҳамин наврӯзҷон ҳастае ки моро бештар ба мухлисо боз наздик мекуна худованд ҳамаи шуморо нигаҳбон боша тансияту хонаобод бошен фаромӯш накунед ки иншоаллоҳ рӯзи 8 март барои шумо консерти беҳтарин ҳастай хонаобод бошен зинда бошен мо бо шумо ҳастем саломат бошед ташаккур барои шумо аҳли дин барои даъвати моро қабул кардан омадан ба студия ва иштирок дар барномаи идунаи мо истироҳати бо фароғат фақат парешон нашавед.